қиссаи пур аз ғаму хуншори як зани тоҷик Дилафрӯз. Дилафрӯз бо Аслиддин ҳамагӣ 5 сол дар як болин сар монду халос. аммо ӯ мисли ҳазорон ҳамсарони меҳрубон орзуи зиндагии ширину афсонавиро дошт. мехост бо шавҳараш дар як дару хона зери як бом бо муҳаббат зиндагӣ намояд, фарзандҳои хушбахтро тарбия кунад. вале ниятҳояш дар нима роҳи умр хушк ва қасри муҳаббаташ сарнагун афтод. оиладории Дилафрӯзу Аслиддин дар ибтидо бекаму кост ва хурсандона пай месипард, то он лаҳзае ки шавҳараш ба нашъа нагаравид. чаро яку бора чунин шуд? магар чашми баду дад расид ки зиндагиашон зеру рӯ гашт? Аслиддин дӯсти наздик ба қавле дилобхӯре дошт. исмаш Акмал буд. ҳар лаҳзае ки ӯ ба хонаи онҳо меомад, беист Дилафрӯзро сифат мекард. лаблесон аз замин бардоштаву ба арши баланд ҷо медод. баъзан аз Дилафрӯз нигоҳ накарда бо ҳасад ба гӯши хурмаи Аслиддин қисса мехонд. худо ба ту як зани зебову паривашро насиб дидааст. бихӯру бигард. агар ҳамин хел зан медоштам, тортори ҳаво мегаштам. лекин афсӯс, гулу гаранге насибам будааст ки аз дасташ ҳатто роҳи хонаро фаромӯш кардам. худо ба кӣ додааст? ба бузи кал. аз суханнони дӯст Аслиддин болида рӯҳ мегашт ва мепиндошт ки дӯсташ барои гарму нарм кардани дили ҳамсараш чунин мегӯяд. он дам аз косаи зери нимкоса пай хас намебурд. Акмалу Аслиддин бо маслиҳат ба соҳибкорӣ машғул шуданд. ҳарду ба шаҳрҳои Чин و Туркиё сафар карданд, таҷриба омӯхтанд ва дар шаҳри Душанбе чанд дукон харида ба фурӯши молҳои занонаву мардона ва кори сохтмон пардохтанд. бетардид дари омад ба рӯяшон вогашт. якбора ҷевонашон аз пул пур шуду чашмашон кур ва бегумон ба айшу ишрат пайвастанд, завқи бангдонаву ҳероин карданд. рӯзе Акмал ба хонаи онҳо омад. нимшӯхӣ ба Аслиддин гуфт: медонӣ, ман зани туро кайҳо дӯст медоштам. ҳанӯз то тӯи арӯсии шумо мо бо ҳам шинос будем. Аслиддин суханони ӯро ҳазли дӯстона мепиндошту он дам чизе нагуфт. лекин чунин гуфтани Акмал қариб ки ҳар рӯз такрор шуд. акнун қаҳру ғазаби Аслиддин дар дил меҷӯшид, аммо назди дӯст худро побарҷо медошт. дунболи рафтани Акмал ба суханони қабеҳу тун ва ҷигари Дилафрӯз дуд мебаровард. зани ҷавон нигоҳ пеши по мебаст, лаб мегазиду сабру тоқат медошт. рӯзи дигар Аслиддину Акмал ба хона шира маст омаданд. сурхи даври чашмонаш нишаста буд, лек бӯи шароб аз даҳонашон берун намезад. вале чизи дигаре истеъмол карда буданд ки худро намешинохтанд. худоро аз куҷо? қаҳқаҳкашон то ба само мепечид. нохоз Аслиддин бо чашмони нимпӯшу нимво ва лабу даҳонашро каҷ карда ба Дилафрӯз фаҳмонд: занак, ту дигар зани ман нестӣ. акнун ба Акмал тааллуқ дорӣ. ман туро дар қимор бохтам. ин шаб бо ӯ хоб мекунӣ. пагоҳӣ ман туро аз сари нав никоҳ карда мегирам. ҳалола мешавӣ гӯён. Дилафрӯзро сӯи Акмал тела дод. Дилафрӯз мисли нимпайкараи ноҷунбон дар ҷо шах шуд. гӯё замин зери пояш чарх мезад. ин дам мехост фарёд кашад ки шумо магар девона шудед? мо ду фарзанд дорем охир. аммо сухане раду бадал карда натавонист. забонаш намепечид ба ҳарфе. Аслиддин дигарбора ҷеҳ кашид. фаҳмидӣ? зуд ба бағали Акмал даро. онҳо калидаву якдигарро оғӯш гирифта вориди хона шуданд. Дилафрӯз ба худ расид ки он дасти фарзандонашро ки дар беруни ҳавлӣ бозӣ мекарданд гирифту аввал дар ҳоҷатхона пинҳон шуда, сипас вақте ки онҳо дохили хона хандазанон бангдона дуд мекарданд, шитоболуд аз ҳавлӣ берун давида бо таксӣ ба роҳи хонаи падар афтод. гоҳе ки онҳо ба ҳавлӣ ворид шуданд, шом чодари сиёҳи хешро ба афшондан оғозида буд. модари пири Дилафрӯз Холбибӣ онҳоро парешон диду шигифт шуд. чӣ шуд духтарам?
ҳол пурсид ва аз ҷо баланд шуд. Дилафрӯз асли воқеаро ба модараш иҷмолан қисса кард. оби чашми пиразан зарозир шуд. надонист ки худ таскин ёбад ё духтарашро тасалло бахшад. дар сурати парешонаш якбора андӯҳи ғам соя андохт. бо вуҷуд хешро ҷамъу ҷур карду канда канда ба забон овард. духтарам, ин ҳодисаро ба падарат нагӯ. бечора бемории қанд аст. ҳолаш боз вазнинтар нашавад. агар пурсид бигӯ, меҳмонӣ омадам. дар ҳафтаи рафта аз Аслиддин дараку пай наёмад. ибтидои ҳафтаи тоза мустариб ҳол рӯзад. бо зориву тавалло биё хона баргард, Дилафрӯз гӯён ӯро хост. не, дигар ба хонаи шумо намеравам. гапам қатъӣ, кӯтоҳ ва мушаххас посух дод Дилафрӯз. дунболи 5 сол ба хотири фарзандон, пас аз оне ки Акмал бо мошинаш ба садама дучор гашта аз дунё рихлат кард, Аслиддину Дилафрӯз дубора ба ҳам пайвастанд. вале ниҳоли беоб мехушкаду рехта ҷамъ намешавад. мегӯянд зиндагии онҳо ҳам дигар сабз нашуд. бар сӯхта намакоб рехт. Аслиддин маводи нашаддорро бештар истеъмол мекарду аз зану фарзандаш боз ҳам канортар меафтод. ангор чодари хаёли пурҷангашро гунаи афшонда буд ки писарони дӯстрӯяш Муҳаммадҷону Абубакр ҳеҷ ёдаш намеомаданд. ӯ мисли паша ба ширеши дарахти заҳрогини нашъа дудаста он гуна часпида буд ки по ҳам канда наметавонист. 2 маротиба ӯро дар диспансери наркогологии шаҳри Душанбе хобиданд, вале судаш накард. Дилафрӯз маҷбур шуд хонаи Аслиддинро дубора тарк кунаду ба ҳавлии падар баргардад. ин дафъа ҳамроҳи бародаронаш ба шаҳри Санкт-Петербург равон шуд. ӯ ҳамаро афсонаи пурмоҷарову талхи зиндагиашро мисли як мижа задан фаромӯш кардан мехост. танҳо фарзандонашро ёд мекард. барояшон ашк мерехт. ӯ таи 2 сол дар корхонаи қаннодӣ кор кард. маблағе ки ба даст меовард барои писаронаш мефиристод, то гули либосро пӯшанду бепадариро ҳис накунанд. баъди бозгашт аввалин хабаре ки шунид ин буд: падару модари Аслиддин аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон кӯч бастанд ва писари беморашон Аслиддинро ба худ гирифтанд. Дилафрӯз бо шунидани ин хабар таскин ёфт. оҳи осуда кашид. худованд ба ман ёрӣ кард ки аз бало халос шавам, гуфт бо худ. бародаронаш Рустам ва Зокирҷон қавл доданд ки пул ҷамъ карда хоҳаронашонро соҳиби хона кунанд. алҳол занҳои бародаронаш ягон бор ба Дилафрӯз нагуфтанд ки аз ҳавлии мо баромада рав. ҳамеша дастгираш ҳастанд ки ба Дилафрӯз ин нерӯи дучанд мебахшад ва ӯ болу пар мекушояд ки дар ин дунё танҳо нест. аҳли ин оила падари хонавор Самеъҷонро гӯш карда суханашро ба замин намемонанд. онҳо аз падар насиҳат доранд ки писаронам, баъди сари ман хоҳаратонро дар нима роҳ напартоед. ӯ мушти пар аст. ҳурмату иззаташро ба ҷо оред. худованд ба шумо баракат диҳад. сояи лутфашро аз саратон дур накунад. фарзандон аз рӯи ҳамин насиҳати падар амал мекунанд ки ҳамеша аз кору борашон файзу баракат мебинанд. инак 10 сол мешавад ки Дилафрӯз бешавҳар ба сар мебарад. писаронаш Муҳаммадҷон 14 сола ва Абубакр 11 соланд. дастгири модар шуданд. онҳо баъзан бо шӯхӣ ба модарашон мегӯянд: инсони хуб ёвед, ба шавҳар бароед, мо муқобил нестем очаҷон. модар хандазанон мегӯяд: дар ин дунё болотар аз шумо инсони хубе намеёбам. ҳамаи буду набудам шумо ҳастед тамом. ва хонаро хандаи беғаш пур мекунад. дӯстон, дар ҳаққи ин модари дарёдилу бузург дуо кунед, то ки бо сари баланд ин фарзандони худро бо обрӯ калон кунаду соҳиби маълумоти оилӣ ва хонадор намояд. боқӣ дар амони худо бошед.